agar meni gapimni eshitayotgan bo'lsa o'rta Mirziyoyev tinglang yaxshilab iltimos. Рӯзи 6 ноябр тақрибан 20 зан ки писарон ва шавҳаронашон дар муассисаҳои ислоҳии Ӯзбекистон ҳукмҳои тӯлониро адо мекунанд, дар назди Сарраёсати иҷрои ҷазо барои изҳори нигаронӣ ва талаби худ ҷамъ омаданд. занҳои ҷамъ шуда ба рӯзноманигори ӯзбекии BBC гуфтанд ки шавҳарон, писарон ва бародаронашон дар чандин зиндонҳои кишвар мавриди хушунати равонӣ ва ҷисмонӣ қарор гирифтанд ва мақомоти зиндон мушкилоти саломатии маҳбусонро эътироф намекунанд. ба гуфтаи наздикони маҳкумшудагон ки бо иттиҳомоти динӣ адои ҷазо мекунанд, шиканҷа дар давраи карантин зиёд шудааст. занҳо изҳор доштанд ки наздикони худро муддати дароз дида наметавонанд. занҳо инчунин гуфтанд ки наздикони онҳо вақтҳои охир ба чӣ гуна шиканҷа гирифтор шуданд. Bolam o'sha telefonda bor yo'g'ini gapirdi. Зӯрайо Хоҷаева, модари маҳкумшуда Амирбек Хоҷаев гуфт ки дар оғози карантин писари ӯ ба муассисаи ислоҳии 11-уми минтақаи Навоӣ интиқол дода шудааст ва давра ба давра мавриди шиканҷа қарор гирифтааст. яке аз маҳбусон ки ба колонияи сукунат интиқол дода шудааст ва қаблан бо писари ман адои ҷазо карда будааст, ба ман гуфт ки писарамро доимо дар карцер нигоҳ медоранд. пас ман бо исрор талаб кардам ва бо писари худ ба мулоқоти 2 соата ноил гардидам. ҳангоми мулоқот писарам дар бораи шиканҷа ба ман нақл кард. маъмурияти муассиса ба ӯ намоз гузоштанро манъ карданд. инчунин дар моҳи Рамазон рӯза доштанро низ манъ карданд. барои итоат накардан ба ин талабот ӯро латӯкӯб карданд. сарашро ба сурохи хоҷатхона дароварда таҳдид карданд ки калтакро ба мақъадаш меандозанд. ба таги пойҳояш мезаданд ва маҷбур мекарданд ки рӯзаашро бихӯрад. Qiynab urib ana qilishyapti. Yaqinda bordik soatliga. зани дигар, ҳамсари маҳкумшуда Камолла Shoislomova низ дар бораи истифодаи шиканҷа алайҳи шавҳараш, ки дар колонияи ислоҳии 4 дар минтақаи Навоӣ адои ҷазо мекунад, нақл намуд. то ба имрӯз истифодаи шиканҷа ва фишор алайҳи ҳамсарам идома дорад. чанде қабл ман ба аёдати ӯ рафта будам. ӯ ба ман гуфт ки латӯкӯбҳо ҳоло ҳам идома доранд. дандони дигари шавҳаромро канданд. ман борҳо ба прокуратура ва омбудсмен шикоят кардам ва ба маъмурияти Сарраёсати иҷроиши ҷинои ҷазо муроҷиат кардам, аммо касе посух намедиҳад. Латофат Набиева, модари Фаррух Юлдошев, ки бо иттиҳоми динӣ маҳкум шудааст ва 20 сол боз дар паси панҷара зиндагӣ мекунад ва айни замон дар колонияи ислоҳии 11 дар вилояти Навоӣ қарор дорад, мегӯяд писараш ҳангоми тамоси телефонии рӯзи 11 июни соли 2020 гуфт ки ӯро мавриди шиканҷаи шадид ва фишорории кормандони муассиса қарор медиҳанд. инчунин занҳои дигар низ дар бораи шиканҷа алайҳи хешовандон ва наздикони худ дар муассисаҳои гуногуни иҷрои ҷазои Ӯзбекистон сухан карданд. ҳамаи онҳо изҳор мекунанд ки дар мақомотҳои гуногун касе ба шикоятҳо посух намедиҳад. ҳатто дар ҳолатҳои тафтиш кормандони прокуратура бо маҳкумшудагон иртибот надоранд. бо посухҳои расмии маъмурияти муассисаи ислоҳӣ кифоят мекунанд. Mana shu ommaviy axborot vositalarida juda ko'p masalalar bo'layapti. Bu ham bir ёдрас мекунем ки моҳи январи соли 2019 дар як тамоси видеоконференсӣ президенти Ӯзбекистон нигаронии худро аз мавҷудияти шиканҷа дар кишвар бо тарзи хеле аслӣ изҳор дошт. аз ҳама ташвишовар он аст ки дар вилояти Андиҷон ҳолатҳои гирифтани нишондодҳо бо истифодаи шиканҷа, зӯроварӣ ва таҳқир идома доранд. албатта ҳамаи шумо дар бораи ниқоби алайҳи газ ва калтакҳо шунидаед. дар ин бора роҳбарони вилояти Андиҷон аз ҷумла Собиров таҷрибаи калон доранд. ман ӯро бесабаб ба ин минтақа нафиристодам. ин корҳо бо калтак, ниқоби алайҳи газ ин чизҳои гузашта аст, ки ба Ӯзбекистон лозим нестанд. тамоми ҷаҳон ба мо менигаранд. ҳар рӯз дар интернет 1000, ҳадди ақал 700-800 мақола нашр мешавад. ҳатто Эфиопия дар бораи Ӯзбекистон менависад. ҳар қадаме ки мо мегузорем таҳти назорати ҷомеаи ҷаҳонӣ қарор дорад, гуфта буд он вақт Мирзиёев. бо ин президенти Ӯзбекистон изҳор кард ки дар масъалаи шиканҷа на ҳолати маъюбшудагону кушташудагон, балки танҳо аз симои вайроншудаи худ ва кишвараш нигарон мебошад. 17 ming adashganlardan uni bechorasi peshonasiga tamg'a qo'yib uni чӣ тавре ки вақт нишон медиҳад, новобаста аз он ки Шавкат Мирзиёев ислоҳотҳо эълон кунад ҳам, хушунатҳоро нисбати маҳкумшудагони динӣ қатъ кунад ҳам, шиканҷаи бераҳмона дар муассисаҳои ислоҳии Ӯзбекистон идома доранд.
бо вуҷуди ин кишварҳои ғарб тибқи одат худро тавре вонамуд нишон медиҳанд, ки ба ислоҳоти идомадоштаи популистӣ бовар мекунанд ва вазъ ба самти мусбат тағйир меёбад. Muhtaram rais Vulkan Boskir janoblari ҳамин тавр 13 октябри соли равон вакилони ассамблеяи генералии Созмони Милали Муттаҳид 15 узви нави шӯрои ҳомии ҳуқуқи башари Созмони Милали Муттаҳидро интихоб карданд, ки ба он ногаҳон Ӯзбекистон низ шомил гардидааст. Ӯзбекистон ӯҳдадор аст, ки таҳти роҳбарии президент Шавкат Мирзиёев ислоҳоти васеъро идома диҳад ва дар рушди ҳуқуқи инсон дар саросари ҷаҳон саҳм гузорад, навиштааст дар Твиттер муовини вазири корҳои хориҷии кишвар Sherzod Asadov. Vaholanki men xo'jayinimdan so'ragandim, meni oldimga hech kim kelmadi.